раҳмати калом бародарои азиз, барои комментариҳои беҳтаринтон, барои лайкотон, барои подпискаотон ва як кӯшиши дига бикунем, иншоалло подписчикомона ба 10,000 бирасонем. Ҳама каса бихандем. Прикол тиҷи ҳамеша бихандура. бадро ҷон, лабай чӣ гапай? свиданиямон охӣ қазураи оям даётай. фададани ичкокат мурчи ҷон духта бихе охӣ билама чикокадуме анаҳа кадом меома ма чикокадуме майра киштум чи чикокунам гуруш кунам не иҷа кичуда гуруш мекунам намешава гуфтум пиш биза не итар намешава ҳей духта, телефонит киштагиа чӣ балу? Ау ҳалло и гӯш кадестай? қатити қарияй ай ростӣ? Аки дина зангит назадам, ту қар кади чӣ? Ман ту да 3 бор занг задам, трубката нагирифтӣ, фаҳмидӣ? Деуна? лекин гӯҳ ма хӯрдим. Гӯҳ та хӯрдам? Чӣ? Гӯҳ та хӯрдам? Ку бихе дарун бугӯ ҳами гапа. Ку ҳайвони бева? Ку бихе бишапем бихе бе? Матра мекушмозе ҳайвон бихе ина ма гатова. Ина ям рами ҷангаш дад кадуме бихе ку ки мезана? Бихе ҳайвон бихе. Мара нигоҳ ки биё ина биё. Сафира ҳаром ша, ту дугонаи маи. Ман намехоҳам ки қати ту ҷанг кунам. Намехоҳам. Проблема бери бачит бева. водадани ва ишам ғалтид бидроен бачако тенҷин созин чӯкади братан чихел ҷон чихел бахшиш ҷон пробкада камтар мондум радноҷон тенҷи хай созай ҷон ҷон пробка буд ба хаду ба фикри ма қар кадагиай ҷон ту қар кадӣ ҷон ман суратомо однокласснику далит кардам дига қар наки охӣ хай бибахшиш охӣ да пеши ҳама ман нафаҳмидум и қатим гап заданияй ё не ҷон ман чо кардам ку гап зан чӣ и чӣ гапай ту чӣ кор кардӣ не ту чӣ кор кардӣ бидрои